Бародаро, салом алейкум. Хуш омадед ба сайти ма 550 ҳунар. Ака шумо бисёртон савол дода ки чӣ омадӣ ба ҳамин Европа? Бародаро, ма як чиз ногуфта намона, и айрӯи касабам ҳамчун мутахассис, ҳамчун и ҳунаре ки медонем, ана мисол ки дидестен, ана айрӯи ҳамин ҳунармон моро даъват карданд. Анака нигоҳ кунед чӣ хел ва чӣ хубиё дорад. Ака ма 550 ҳунар каналам инамиқа нишонтон додистам. Ман мехоҳам ки шумоам ёд гиред. Инами хитоиё бин тамоми то кӯдакаш ҳунар доранд ва вес давлаташ уже ҳунар доранд. Ҳар якташон. Ман мехоҳам ки ҳамихи шумоам серҳунар бошед. Барои ёд гиред. Чизе ки нишонтон додистам, бародаро, ёд гиред барои хубии шумо, барои як пешрафтаи ватани худмон. Ана бародаро, ака мисол чӣ хел файродум кардам, бародаро, айрӯи нами касабае ки шуморо нишон додистам, моро мисол ҳамхе даъват шуд ки документота тоғрӣ кун. Ҳама документота мисол ака мо диплом дорем, иҷоди дипломо дар кора, бо чӣ дар кора, ҳамаша ма оянда бо отдельно видео барои ин мекунам. Як бора видео дароз нашавад, ида отдельно мавзӯъ видеоча меравад дар бораи документатсия. Вақте ки файродум кардам, билет ма гирифтан, билета транзит гирифтан. Яъне мақсад мо через Германия омадем. Одамое ҳастае ки рост ай Тоҷикистон мисол душанбе Германия мепаранд ё фарнора через Узбекистон ҳам мешавад. Вақте ки мепаранд дар Германия нелегали медрояд. Ана бародаро, бисёрш одам хато мекунанд. Ина яхело 10 сола мераванд Россия мебиёянд. Мисол ҳамои буд ҳамо ягон як на сум ҷамъ кардагия на ҳичи. Мақсад яхеле рафтор кунем ки бародаро мо постоянно биёем бирем, яъне легальный кор кунем. Вақти мара билет ма гирифтан, бародаро, омадам дар аэропорт, мисол Мюнхен, ана нишон додам, гуфтам нишон додам, то есть документа, гуфтам ина транзитай ва ё гирифта будам, билет ма харида будам. Ана баъд хайма сума худам айҷа ма додамшон ва ё августу гирифтан. Баъд вақте ки паридум дар Германия омадам, ана сразу билета мебинам. Барои чӣ мисол яхело бисёр мешавад, нелегал немедонанд, дал шикор кардан мегиранд 3-4 соло, баъд мисол кор мекунанд, яхел кор мекардагиш, баъд мебиёянд дига депорт мехӯранд, дига наметавонанд рафта. Барои дар кор нест. Вақте ки мо Мюнхен дафро омадем, транзита нишон додем, гуфтем мо ина мисол як посадкамон иҷа ҳай, мисол шаҳри шумо, бо айҷа бо 2 посадкаи дига дорем то Литвара. Ана баъд мисол паридем Финляндия, бояд Финляндия, баъд Литва, ҷое ки пока қарор дорам Литва ҳай. Бо айсо бо далши бо пайлот дорам, бо ваи шуд видеои ояндада бо нишонтон метем ки ҳозир мо айни ҳол стажировка рафтестем. Ана солнечни батарея задестем, яъне ҳамин чизои электрикӣ. Ана бародаро, хубиш яки вақте ки аэропорт фромадем, моро встречат карданд. ҳатто мошинмон доданд, сим-карта доданд барои гап задан, барои интернет, бо карта доданд барои бензин. Мақсад заправка мери, картара мисол заправка чанд қаи бензин фурота заправка мекунӣ, мисол карта қатӣ, вообщем картарам доданд. Бо логатсия мисол то что адреси квартирара нишон доданд. Мон гуфтанд ба ҳамин фалон чиз мери харита қатида, ҳамашози телефонҳои хатияи бародаро пешрафта мисол. Ана вақти квартира нишон додан, гуфтан яи хобгоҳтай, яи ҷое ки хоб мери, мисол гостиницат, ҳамеро ҳамаро таъмин карданд. Мисол мошин, сим-карта додан, ана корди мисол барои заправкаи сусо, хай хона, баъд ҷои кор ҳамарам хеле думбадум таъмин кардан, мошинчара додан,
اینا مرحمت تو جوی درکاری تا برسین ماشین قدی کار روین بیوین انا خوبیش هم خیده برادرو. بعد با مخصوص با لباسو تویستونا ادلنا زمستونا ادلنا با هم خیلی коғаз метиҳам бланка метиҳам ҳама либосо навистагиай тамоми чи инами либосош вообще то очкиу каска бад бародару беи каска паска бе чизо умуман мумкин нест қонунаш сахтай милиса дар раҳ намеқапа шаҳр шаҳри тоза оли видео ай пешай оста видео мекунам видеои нағз мекунем ки шумода полезна боша вақте ки омаде чико кадан дар кора иҷа не иҷа умуман раҳ дарафтести фақат ҳамин нарушени кади охири моҳда штрафат мекунан ҳамин камеро зафиксироват мекунан суратат мегирам ба ҳамун адресои ҷои корта ана мактуб мерава штрафша барои хатоги кадагит барои суръата баланд кардан мисол ба мошин ягон нарушение мекунӣ ё рементат нест вообщем ам хеле бисёр чизо хатоги ай хидат меша ҳатман штрафша месбурӣ культурни ҳай мекунӣ ҳамуҷа навигатордам ҳаста ки ай рӯи чанд рафтан дар кор вообщем и бидак мисол мавзӯе ки ман чӣ хел омадам ва чӣ хел файродум кардам ана бародаро кӯшиш кунен бихонен диплом гирен чӣ соҳае набоша мисол ман ки электрикида омадам мисол имина ҳаракат электрики не и просто ҳунарай шояд ягон тадами касбе ки ман шунавистам хубтару беҳтар ёд мегирӣ сахтиш мехапӣ мешава шумо иншолло мумкин битонем биомада як хело сварчик як хело мисол фурадай мисол дальнобойщик на америкада трак мегаша мисол в общем бисёр роҳай просто ҳунар хубай яъни мавзӯи мо буд дар бораи мисол ман чӣ хел омадам хуб бародаро мисол минам ба мулоимӣ гап задам ки шутоби шумо да фаҳмоша бисёри баъд савол доде чӣ хел рафтӣ ана бо як хелот мега ки савол метиҳе ки имина бародар ман наметавонам файрод карда шумора то што мегӯи бародар ман чӣ хел биём пеши ту ту киҷо меои пеши ман тарам ҳамин хел пешниҳодо баъд дуюм вариант вақте ки одамое ки ҳастай иша ногуфта намона вақте як кас мегата ки биё документота ё мада фалонқа сум бите ман документота туғурӣ мекунам мери европа бародаро дар бораш бизанен гугла дар бораш интернета бинен ҳамун фирмаша пирсен номи фирматон чияй ҳамун дистрибутина ҳастай ҳамун хел фирма вақте ҳамун мисол меган фалон корай дар ҳақиқат ҳамун фирма ҳамин хели кор да мисол дора мақсад ҳамин хели корора дора надора ҳамиёра пешакӣ бини таки просто сум натиен бародаро не чанд машини кора қабидестиян дидестен барои то одама дар бораш набинӣ бовар накун хушрӯ ҳама тарафа бин баъд бовар кунӣ баъд сум табитеу баъд чию чӣ дар корай бипирс вале ман видео мекунам ки чӣ хели ҳуҷҷатҳо дар кораю чӣ хели мисол документатсия дар корай ҳамаша мумкин бифаҳмонатон хай мавзӯи мо буд ина видеорам 10 минут шид просто бародаро лайк дастгирӣ мо бисёр ҳамидам муҳтоҷем дастгирии шумо пешравии моe вақте ки подписчикои ман зиёд меша манам хеле мотиватсия метиҳад манам қизиқӣ мешавад ки ман шумода видео кунаму дар бораи ҳамин чизо маълумотон тема шумоам хеле шавқманд шавед яъне завқтон зиёд шавад ки биге ҳамин бародар ҳамин хел чизо гуфтистай мода фоида дорад барои вай хитои дунёро обеспечивать мекунад касба дорад чуба мо як ҳунара намедонем чи як чиз мо месӯза медавем пеши усто чанд суми бигад мебурорӣ метиша лиҷби чизит соз шавад барои бародарҷоно рози пешрафтаем кӯшиш кунед ёд гиред барои худтон ман нишон додам ба худма ман ёд гирифтам дар хонам як чи вайрон шава худам соз мекунам
не ки ҳой бар ҳоли таки ки ай дастат ҳеҷ намеояд. Барои авай номус ё касб омӯзу ва як ҷои дигада касбат ба кор биёяд. хуб бародаро, камали мо 5 панҷаҳона зиндаву сарбаланд бошед. худованд нигаҳбонтон бошад. зинда бошад.